апа фарай азиз акция ки ҳози компания барои ҳамаи мо шумо сардод 8 канал сарбанӣ клетки сарсуҳои беҳтарин 17 сантиметр дорад дастаҳош снимат мешавад ше алкотои шумо намесизад ки ба забони дизайни алкотои бамаза самый главный значок емчик саберлик ком написано ҳаматон участник клиент дохтаракле ки да учуб иштирок накарда буден жилет карден ин нами шанс айдас натиҳад нархи магазинаш 32000 рубл меистад ҳама каса бадеш бахайр духтаро хабари хуш пеши Гулноза омадем распродажатон овардагиай бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза 118 магазин яди магазинои шишагӣ духтаро ҳам қадар либосои хушро распродажа кардай духтаро 50 сомон 100 сомон марҳамат ира бинен пасониша 50 сомон 100 сомон нем курто чанд сум шид ана мино 50 сомон нигоҳ кунен грандиозная распродажа успед кунен духтарако беҳтарин нарх кати ози пешниҳод кардестен наминҷа чӣ боре ҳастай ҳамаша акция кардан 50 сомон 100 сомон ине ки дидем 50 сомон анаи дастангитон чанд сумай ваям 50 сомон ай духтароира бинен чихе хушруча ишам 50 сомон мана азизобе ки размеро нестай барои ҳавай и акция шидагай марамад успед кунен духтарако баданаи хушруа и 100 сомон нигоҳ кунен азизобе ки размер мондагӣ нест барои ҳавай метавонен ки биёен бо нархи дастрас аз ҷои Гулноза харидорӣ кунен 50 сомон 100 сомон ана ин амуд вай шабинен спорт стил шабинен киртаи фасонай и 100 сомон и 100 сомон мана нигоҳ кунен ҳамаи ҳамин арзонши духтаро успед кунен распродажа чанд намуд овардагия иш чанд сумай анаиам 100 сомон духтаро марҳамат бори дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза яди магазинои шишагӣ 118 магазин ҷои Гулноза мана нигоҳ кунен ине киртара фасониша диден духтарако капшондор и чанд сумай 100 сомон иш 100 сомон нигоҳ кунен аксияи калон иша 100 сомон кардан инаи чи қахшру тофтестай и двойка бдай духтаро брукуш катяя аха қахшручае 100 сомон кадена ва духтаро диден чихе двойка ча фасонай 100 сомон марамад успед кунен ҳама намуд ями борои Гулноза айни замон аксияи калон шидай мана скидка 50 сомон 100 сомон иам двойка будай духтаро марҳамат мана киртаи дарозу вай дорада брук дора нархаш чанд сумай 100 сомон мана марҳамат духтарако нигоҳ кунед халатои дарози хушру иам 100 сомон кардаган ки нархи оптовиш худаш 180 омадагиай леки шумода 100 сомон кардаган успед кунен ана кирта хушруа и чанд сом ина 100 сомон духтаро успед кунен беҳад киртои фасон беҳад борои хушру бо нархи арзону дастрас дар ҷои Гулноза мана канеч хеле спортивка дора духтарои двойкара диден чихе фасончай ҳам спортивка дора ҳама нимхе киртаяй диден киртаи базови аҷоиб ғавсаки фасон 100 сомон ана баъд бо ҳастаи ҷада анаи ишам хушруа қеш фасончае мана ишам 100 сомона мана 100 сомон успед кунем духтаро кадомиш маъқул мешаватона еми скриншот кунем партоен дарав доставкатон кунад и доставка надора распродажаш доставка надора духтаро хитон ай пеш биёен яке агар мабудо аз ин либосои новинка хариден ягонта равон мекунатона хича тоқа распродажара доставка намекунам ин спортивкаям брукушкатяи 100 сомон марамат тамошобинони азиз метавонен пеши Гулноза биёен бороша бинен иёям 100 сомона мана 100 сомон ина немҷа диден ҳанамино ҳамаш распродажа бо нархи арзон бо нархи дастрас иҷада бо брукошам ҳаста иёра чанди каден инай бруко 80 сомон ина диден ман
нархшон 80 сомон штагай юра брукора ина чанд та цвет чанд та вай дура биёен ай пеш бо хутон бинен ва духтаро нигоҳ кунен и қаплашои фасон овардаи Гулноза аҷоибот хушрувай нархшон чанд сомай 400 сомон айне ки материалш да гап не ай пеш фасони ҳаст ки чанд та расветкаяй нархш 400 сомон размерош чӣ хелай L XL будай размерош диден духтаро чӣ хетанада хушру места L XL аку мисол то 54 меша то 54 хидмона мешава ана баъд двойкашам новинкаяй ози ҳам цвети двойкара ҳам цветои плаша нишон метия шумо биненда духтаро маҳқултон мешава аҷоиб хушрува ина двойкота чанди мети чандай двойко двойкоям 400 сомонай нигоҳ кунем брукошкати вязкои хитоя катушки намекна бинен чихе хушрӯина расветкош мана аҷоиб расветкошам хушрувай 400 сомон катушки намекна бори хитой ина расветкош бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ 118 магазин расветкои плашам нишон тен 118 магазин духтаро ряди магазинои шишагӣ ина сиёшам будаяи плаш анаи бежави танангиш баъд бо сафед дора бо сафедш ҳастай нигоҳ кунен чихе хушрай ози ай пеш ма тикмоша нишонтим материалша нишонтим астар дуракан хушру необычни фасони бадай духтаро бори гуанҷу марҳамат ина каседа дар корай метавонед Гулнозада нависен даррав доставкатон кунанд ё ки биёен хутон ай пеш бинен ира бинен духтаро иқай плашам хушру иқа борои фасон овардаи Гулноза марҳамат касе ки плашгир буд ина борои новинкаи Гулноза омадагай ай чанта расветкаяй бори гуанҷои беҳад фасонакай качествашда гап нест духтаро марҳамат 400 сомон тугмошам фасона гусаркаи фасон диден духтаро чихе хушрувай я бор пушчам нишонте ира бинен аҷоиботай духтаро 400 сомон каседа дар кораи нависен даррав Гулноза доставкатон мекуна ё ки хутон биёен ина сиёшам будай диден материалш янамуд хушрувай духтаро ҳози хутон медонен ки бори гуанҷу чихе бори хушру буровардестай марҳамат ина биёен ина бежбишам фасон киртои дароз катиам хушрувай ина двойкои хушру киртои фасон ҳама намуд овардагиай Гулноза иқаи хушрувай чанд сомай ина хеле базови платяо айболош спортивка 400 сомон бори новинка и бори гуанҷуай иқаи хушрувай ина тамошобино борои новинкаи Гулноза омадагиай метавонен биёен ай пеш бо як бор хутон тамошо кунен мана диден духтаро цветошам цветои фасон ҷои Гулнозара касе намедона духтарако биёен бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза 118 магазин ряди магазинои шишагӣ мешава чӣ хеле гуфтум касе ки омада наметавонад нависен хичон даррав шумода доставка мекунанд мана биненохи чихе фасонае борошон иша биненохи бо иям бори новинкаяй да магазини Гулноза духтаро остинош кожани аҷоиб фасонак аиди тарасветкая хушру бори гуанҷу 400 сомон духтаро марҳамат и варадникаш дига хела мешава диден марҳамат ина кадом моделиш маҳқулайтуна метонен гирену пушен духтаро остинош экокожаяй беҳад хушрувай остинша хичам биненохи астардурак оригинал аҷоиб фасон ина марҳамат цвети сиёҳшам будая необычный хел болопушои фасон плашои хушру дар кор боша пеши Гулноза биёен борои новинкаш омадагиай духтаро дар бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза 118 магазин ряди магазинои шишагӣ ина биёен агар омада натонед нависен Гулноза дарав худаш доставкатон мекуна ҳамин размерош то чандай айчилаш то 54 мешавада тақрибан 46 ҳам пуша мешава духтаро барое ки худуд ина харобаки мешава пуштагӣ ина нигоҳ кунен охи чихе хушрувай ина як бор биёенда инами плашош ҳамаш бори новинкаи фасонай хушрувай ҳоз як модел дигашам бо нишон метиҳем дигари навурда
باز یک پلاش نوینکای دیگه به حد خشروی ایشم نگاه کنین ای وایاش ببینین چه خشروی تگمه‌هاش استیلش فسانش عجیب بود خشرو دخترای اینا کسی که پلاش گیر بود پلاشای نیابچنی بیاین 400 سومونی باری گوانجو در جای گلنوزا айт расветка дора расветкош ҳастай марамад ина касе ки гирифтаниай ҳатман гулнозада нависен доставкатон кунад ё ки биёен хитон айпеш тамошо кунен пушен баъд гирен ира бинен чӣ хушрӯй материалоша як бор омада айпеш қапен бинен духтаро маҳқултон мешава бо астарак доран ҳамаш астарак доран ина материалакошон фасонакай то забори гуванҷу шушта мепушен доғ намегира тар намешава борона намегзарона ина марамад метавонен гулнозада нависен ҳам дароза иш бо айваёшда дарозтар будая ина дарозтаракай хушрӯвай марамад бинависен бинед танада чихе хушрӯ метава двойкачо кати бароҳат мепушен духтарако ҷои гулнозара як бор дига такрор кунем бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин яди магазинои шишагӣ боз двойка духтарако нигоҳ кунед двойкаша чихе хушрӯи гулнозара и чамплай кирташ остинаш ами 3/4 боринай духтаро баъд вай дора диден ай болош ҳамхе жимпирчаки фасон дора аҷоиб хушрӯчай нархиш чанд сумай гулноз 400 сомон оригиналай 350 метиян марҳамат метавонен биёен айпеш бохтон бинен маҳқултон мешава баъд ира баъзави борен ҳам мачикати мепуши ҳам жимпирша ҳам кирташа ина цветоша бобинен 400-350 сомони метия нигоҳ кунен фасониша марҳамат касе ки нами модел киртакора двойкакора нағз мебина биёен необычни гулноза овардагиай харидорӣ кунен духтарако ё ки нависен дарав худаш доставкатон куна бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин ҷои гулноза духтаро инчунин духтарако омадагиай анами хел безрукавкои фасони хушрӯ аҷоиб хушрӯчай нигоҳ кунен чанд та расветка овардай нархиш чандай гулноза 350 сомон ҷои шидаш бори гуванҷои духтаро чанд та расветка размерош то чанда айна стандарт леки то ҳамин 54 духтаро мешава ба ҳазур мармад ина расветкоша бинен хичхе хушрӯчаян чанд расветкаи фасон аз болои намхе киртои баъзави аз болои ваё двойкои фасон метонен пушен дарозакай необычни хушрӯбакай марҳамат беҳад фасон дар ҷои гулноза чанд та расветка бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза яди магазинои шишагӣ 118 магазин сафедчам хушрӯ будая ира бинен духтаро чихе хушрӯ метова образ аҷоиб фасонак марҳамат брукатия мепушен хушрӯай дарозакай хулас нависен касе ки имконияти омадан надора нависен гулноза худаш дарав доставкатон мекуна ина цветошам диден чихе цветои хушрӯай расветкошта гап нест материалша ҷойботай ҳиччи намешава ира бинен материалша чихе хушрӯай духтаро марҳамат биёен и қайдвойкот хушрӯай гулноз аҷоибот фасонак ай бо расветка дора расветкошам омадай нигоҳ кунен дарозакай усол и камака калтош будак 450 сомон буд духтаро хутон дидагӣ биден ина бинен гулноза ира бо вай шавардай камакак дароз шавардай и сол шумода акция кард 380 сомона аҷоиб хушрӯвай бовар кунен ку материалшон ҳич намешам хушрӯчай ки баъд ина сангчоша нишонтон бутимда ранги намо ваёи туркӣ фасонанку 1000 чанд сумо ҳам хеле баринай духтаро ҳич намешава ина хоҳен заказ кунен дарав доставкатон бикунан хоҳен нависен биёен айпеш тамошо кунен хушрӯи бад 380 сомон марҳамат бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин духтаро яди магазинои шишагӣ ина расветкош калтошам акция кади
калтоша 350 кардин амино 450 сомон буданд духтароне ки ҳам қахшруай як бор биён хитон биненда махултон мешава марҳамат ина калтош 350 сомон ҳозир шудагай ина дарозое ки хидаш пуштагай ё 380 сомон мана расветкои беҳад фасон дора каддо меша мегирен нависенша дарав доставкатон куна ира бинен хушруай материалш ҳеҷ чи намешава духтаро гарантияш кати биёен бохтон бинен ина духтарако бисёри одамо анамин намуд безрукавкора пристабдан марамад ина калтатараш омадай тозонуш омадай у сол дарозош буд имсол боша калташ омадай марамад двойкачо кати хушру будай дидед аҷоиб фасон о чи кати мепушен фасонай нархаш ира чанд сомай Гулноз 280 сомон размеро ҳамаш ҳастай ина каседа дар курай я намуд хушрай ҳам қодамзе бай духтаро марҳамат ина айруи ҳам либосои тоҷикӣ мешава пушен ҳам ина михе двойкаву ҳама чикати пушен марҳамат 280 сомон дар ҷои Гулноза бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ 118 магазин ина омада натонед нависен дарав чон доставкатон мекунам як аксияи калони дигаш мора интизорай дар магазини Гулноза духтаро инам двойкачои фасоне ки у сол 400-450 сомон будан дар наворо имсол 400 сомони эълон кардагиян 300 сомони эълон кардагиян марҳамат ина касе двойка гирай биёен ира бинен чихо хушрай королевский вилурай бад двойкои оригинал миёра Гулноза хитон медонен чихо борои эксклюзивни фасон дора ман ҳамаша 300 сомон кардагияй каддо меша мегирен духтаро 300 сомони мана беҳад ҳам двойкадор ҳам юбкадоруш ҳастай двойкоша ҳам бурукдоруш ҳастай ҳама намудуш ҳастай ина ёшам оригиналан ай пешози ма материалша нишон тиён духтаро ира ҳичи намешава королевский вилур аҷоиб фасон якм сорт мана ина тамошо бино 300 сомонш дагай чи хеле хитон наворои пеша агар ки пайгирӣ мекарда бошен медонанд ки 450-400 сомон кам набуд ҳозир бошад 300 сомон шудагай успед кунед ҳами қафасончай анаи двойкошам оригиналошай якм сор динами двойка якм сорчай ина бо биёин як бор хитон биненда муқоиса кунед маъқултон мешава марҳамат Александр кимчия номуш Александр ванга доштем ҳами материал усол хулас ина метавонен 300 сомон нархи оптовиш хулас биёен беҳад двойкачош фасон инаём қахшруван духтаром қодамзебан ҳамиёрам 300 сомон кардагай Гулноза инаи моделшам диден чихе фасончай ина 300 сомон успед кунен ҳамаш якм сорт оригиналошай бо хоҳен биён муқоиса кунед хитон сифатша намудша ҳама тарафа мана 300 сомон дар магазини Гулноза бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза 118 магазин ряди магазинои шишагӣ меша ина двойкошам оригиналоша ё копия люкси Дубай якм сорчана марҳамат ишам 300 сомон касе ки гирифтагиай хичон медонанд ки сифати бори Гулноза дар ҳақиқат ҳам дигаяй хуласина беҳад бисёра интихоб ишаишта фасона ишаишта фасон моделош бисёрай духтаро чи цвете дар курайтуна чи модели дар курай дариҷа пайдо мекунен ина размероям ҳами чи хеле гуфтанд ки яктаи дутаи мондагай барои ҳавай акция шудагай ай модел дорена аз анаи модел размеро ҳастай бинен ҳам дарозакай ҳам хушруай необычнияй мана 300 сомон успед кунен ва духтарако диден двойка чора мана и туникай и двойка ва духтаро нигоҳ кунен 100 сомон аҷоиб хушруча 100 сомон и хеле нарх ягон ҷода нестай марҳамат метавонен биёен яктае ки мондагай 100 сомонӣ кардагай метавонен биёен харидорӣ кунен қаиш фасонай хушрувай духтаро мана 100 сомон мана каседа дар курай ҳатман Гулнозада нависен ё ки биёен айпеш 100 сомонош доставка надора духтаро хутон биёен айпеш тамошо кунен марҳамат беҳад фасончаян ҳамаш хушруван ишам 100 сум кади хушрувайе мана марҳамат тамошобино киртои 400 сума 100 сомон шудагай успед кунен марҳамат
عجیبات فسان خلاص بیاین همه نمود هسته دیدین عجیب فسان